салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаи шумо ба хайршодӣ бошад. Соат мода 11 шидестай, мо ҳами соатои 9 завтрак мекунем ҳар рӯз. Бо соатои 3-4 бо гӯшна шидем. Бо ягон чиям хел пешакӣ тайёр карда мемонам. Саҳар кати кӯдакам лагер мераванд мактаб, дига ягон хӯрокам намехӯранд ай хона. барои ҳами вай авқот бисёр намекунам. ҳами як рӯза як бор дубора хел камакӣ мекунам, тамом. шавҳарам бегаҳ корда меран, соатои 7 бегаҳ меран, 8 саҳарӣ да меян. баъди кӯдако ай чӣ омадан, ай лагер омадан соатои 1-2 меоянд. баъд ҳама дарсошона тайёр мекунанд, дарсои мактабӣ бо дарси мусулмонӣ гирифтаистанд, шукри худо. ҳамаша тайёр мекунам. баъд бегаҳ ҳами авқотшона мехӯрану хоб мераванд. бо саҳар ай қафои ними мактабравӣ ҳами хел 2 ҳафтаи выходной буданд. ва ҷавоб нахостанд ки дар хона бишинанд, дар майдони кушод гаштагӣ. худшон хостанд ки лагер раванд. инами хел дӯстони азиз, тарам хел хуш рӯ борка кардам, ба камтарак сиёмка кардам. ин румтур несте, просто ҳами хел соатои қариб 12 шаб буд, ман уборка доштам, камтарак ҳами хел сиёмка кардам. дар ҳами давоми влог мемонам, тамошо кунед дӯстони азиз. баъд ба ҳар як ки шумо миннатдори худма баён мекунам дӯстони азиз. чанд комментариҳои безеб мешахад, ман аҳамиятшо наметим. ва динанги видеое ки монда будам ҳамуда 1-2 савол шуда буданд ки чӣ хел тоҷикои нодида. рости гап и гапа ман нагуфтам. мисол ҳар як тоҷике ки дар куҷое бошад дар мо қадру қимат дорад. не ки ҳами як зана гуфта буд ки ман хушрӯ кардам. мисол ҳастанд блогерзанҳое ки мисол квартира мекучанд, баъд подписчико хоҳиш мекунанд ки як бор румтур кунед квартираи навтона, гуфта хонаву дари худшонам набошад, мисол румтур мекунанд. баъд ҳаму занак дар комментария ман навист ки ҳами тоҷикои мо нодидаанд, куҷое рафтанд мисол хонаву дари мардума ҳами хел сиёмка мекунанд. гуфта гапи ҳамура гуфта будам. дӯстони азиз, ман ай даҳани худам ягон бор нагуфтам ки тоҷикои мо ихеланд ухеланд гуфта. дӯстони азиз, ягон кас хафа нашава, ай гапо ҳаму зана гуфта буд. ман ира ба даҳани худам нагуфтам ки мисол шумо хафа шавед. барои суханҳои нектон ки канали мо хеле пешравӣ шид, баъд подписчикои нав омадагиянд дар канали мо. бисёре мепурсанд ки шумо чанд солаен, дар куҷо зиндагӣ мекунед. ман дар чанд влогам худман муаррифӣ кардагиам. 27 сола ҳастам, соҳиби 3 фарзанд. 5.5 сол шид мо дар Москва зиндагӣ кардастем, ҳозир Тоҷикистон нарафтем. худованд ҳар яки мо шумора нигаҳбон бошад дӯстони азиз. ина дӯстони азиз, кӯдакда банан майда карда додестам. саҳар кати айгора гирифтем ша, либосои тоза пӯшондем, пичин додем да дасташ. ҳама таноша ҷазир кардааст пешои кирташа. уҷада боша халтаи чака кашо кардагӣ, тагишта хел вай мондагиянд, карсон мондагиянд. мурғобӣ омада об хӯрдестанд. мурғобиам боша ай ҳамсоя. ҳавоям ҳавои боронӣ неста, хушрӯи ҳаво, яъне ки шамоли хунукай. ина буда кам кам борон борида буд, бо имрӯз шамол ки зада замино қоқ шудагӣ. мурғобиам гаштян беру беру. даҷа боша камтарага намиҳи пиёзу сабзи картошка, помидор, болгарский ҳамаша реза кардам. дар форма дар духовка камтарага мехел авқот андозам. барои шаварма рой мекунам. имрӯз подработка кор кардастия. камтарак уборка дорам. аввал авқота гуфтем дар духовка монам. дар рӯи пилта мисол медави миёи кофта исус карда, хубш гуфтем дар духовка монам. ҳами хел тайёр шида места. дӯстони азиз, ҳозир ира ҳамаша ман якҷоя мекунам. инҷа бо намак андохтам, приправа, перец, камтар намаки ролтон, баъд чеснокам андохтам. ҳамаша хушрӯз якҷоя мекунам.
бо шумода нишон медиҳам. Ҳамаша хушрӯ якҷоя кардам. Формочкада хушрӯ карда равған кардагиям. Як қошуқчаи майда михел томата гирифтам, ов андохтам. Ҳозир хушрӯ якҷоя мекунем, баъд овуша мерезем. Гӯшт худаш намакдор буд, камтар михел приправа, перецу, паприка михел хушрӯ карда вай кардам, шакидам. Чихеле ки гуфтам форма хушрӯ карда вай кардагия, равған кардагия. Картошкаву пиёзора мендозам, баъд ай болош камтар маска. Ана михел гӯшта мондам, дӯстони азиз. Пиёз картошкора рехтам. Якта ови тамадор, якта дига михел як стакан дига ов. Ранги соус бия гуфтам. Шаварм нағз намебина, хӯрокое ки овуш ками бад боша. Бароям гуфтам камтарак вай овдорак бия. Ранги соус. Насиб боша ози фалга мекашам, дар духовка мемонам. Маскара мондам, михел камтарак як қошуқам майда карда болои ми пиёзу картошкода оз як фалга мекашам. Михел диққалата фалгара кашидам, ки насиб дар духовка мемонам. Қафои кору меша. Дар 60 минут мондум. 180 градусда 60 минут меса тайёр ки нашид. Баъд гирифта як бор мебинам гӯшташ ки пухтагии хушрӯ набошад, бо мемонам ягон минути дига. Яксад ҳаштод градусда мондам. Михел майда майда медӯша. Баъд духовкара баландтар мекунем ки ранги чихелки шӯрбо медӯша пухтагии хушрӯ набошад, бо мемонам ягон минути дига. дӯстони азиз, овқати ман 1 соат истод. нигоҳ кардам, ҳозир хушрӯ пухтагӣ не, бо мондамша 20 минути дигада. овқатам хеле истод руни духовкада. Картошкашам хеле пухтай. Неки гӯшташ камтар ои сахттар дидам. гӯша мемонам бо иқаи дига беста. дӯстони азиз, овқати моам тайёр шид. гӯштам хушрӯ пухта. ҳозир боша камтарак хунуктар шавад. мебардорам шавҳарамда. баъд мо кати кӯдако мешинем, ужин мекунем. савол дода будем ки биби Ҳанифа мешина ё ки не. ҳаракат кардестам ки ишнондана ёд битим шами айгора мешком ва гирдишам ха адёл печона да дастак шавон чи метим хурда мешина. дӯстони азиз, хонара хеле уборка кардам. курпачаҳои зиёдӣ доштем, дар ҳаминҷа монда будам. ҳамаша беру бировардам. дар дигар хона мондам. иҷа боша ҷои хобмон мешава. дар дигар хона хоб будем. ҳозир боша ми диванои кӯдакора рост кардагиям. тоқа якташа ҳаминҷа мемонам. бологиша мегирим, у хона мебарем. иҷа матраса мемонам, иҷа говрара мемонам, говраи кӯдака. у хонае ки хоб будем, уҷа калонтаракай лави раҳай. мисол як меҳмонам омаданда, ҳамуҷа
мешинонем. Иҷа фақат ҷои хомӯшава гуфтестем. Уҷа хай ҷои чойхраку ами як кас омадану биромадан. Ой каравата хел мемонам ҷошта места бачама хо мекунем. Иҷа хай майда ҳакай дарав гармаки хушрӯ меша барои ами иссик заштем бо. Чхеле ки маълумай қафои парда дарем хай атиплениёи пешина. Ами хеле наусун каравот кати омадагия ина иҷа буридагианша. Дар хона ки зиндагӣ ки намекардиан амара хел бурида партофтагӣ. Саҳар кати иқа шӯрбо андохтам, гарох шӯрбо. кӯдакои ма чи ширдора намехӯранд. шавармаи кор то мебурӯяд то меояд ки саатам барои ами камтарак шӯрбоча андохтам. гӯшти гӯспанд ях кардагӣ баъд хеле гӯшти мирх кати кадиста. гарохама фақат сирх мекунам пиёз кати. баъд хай дӯстони азиз, раҳмат ки бо мо буден, видеои моро тамошо карден. то видеои оянда дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошед. мо ҳама фарзанди айёми худем.